дар идомаи боздид асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба майдончаи назоратии сои оби шӯр ташриф оварда бо лоиҳа ва ҷараёни корҳо дар қисмати ҳавоии хати конвейерӣ шинос шуданд. Ин қисмати хати конвейерӣ дар ҳолати баланд бардоштани сатҳи об барои интиқолу захира намудани маводи шағал аз қисмати болоӣ ба қисмати поёнии сарбанд хизмат хоҳад кард. қисмати ҳавоии иншооти мазкур аз болои сои оби шӯр гузашта дарозии хати конвейерӣ дар ин қитъа 640 метрро ташкил медиҳад. дар соили чап ва рости хати мазкур бетонхобонии таҳкурсии он пурра анҷом ёфта боқимондаи корҳо тибқи нақша бо ҷалби мутахассисони соҳибтаҷриба идома ёфта истодааст. феълан як қисмати таҷҳизоти хати конвейерӣ дар таҳкурсии бунёдёфта насб гардида мутахассисон барои пайваст намудани боқимондаи қисматҳои иншоот корбарӣ доранд. таҷҳизоти хати конвейерӣ аз ширкати итолиёвӣ дастрас гардидаву насб карда мешавад ва ин иншоот корро дар самти интиқоли маводи шағал аз як қисмати сарбанд ба қисмати дигари он осону камхарж хоҳад кард. паҳнои тасмаи хати конвейерӣ 1400 мм ва иқтидори он дар як соат кашонидани 3000 тонна мебошад. корҳои сохтмонӣ қисмати ҳавоии хати конвейерӣ аз ҷониби ширкати вибилд иҷро гардида барои саривақт бунёд намудани хати мазкур шароити зарурии корӣ фароҳам оварда шудааст. сохтмончиён кӯшиш доранд бо дар назардошти талаботи сохтмонии иншооти мазкурро дар муҳлати муқаррар гардида мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд. дар ҳамин мавзеъ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамчунин аз майдончаи сохтмонӣ рақами 5 дида намуданд. дар ин қитъаи сохтмонӣ қубурҳои обкаши шахтаҳои обқабулкунакҳои доимӣ омода карда мешавад. айни ҳол дар ин қитъа корҳои кафшергарӣ ва омодасозии қубурҳо бо қудри 7 метр ки ҳар кадоми он то 48 тонна вазн дорад идома дошта онҳо барои истифода дар обқабулкунаки агрегати рақами 4 пешбинӣ шуданд. қубурҳои мазкур дар шакли нимдавра дар заводи гидромеханикии шаҳри нурак бо истифода аз масъулаи баландсифат омода гардида ба нерӯгоҳ ворид карда мешаванд. тайёр намудани ин оҳанфурӯзот аз рӯи лоҳия 2250 тоннаро ташкил дода аз он 1350 тоннаш тайёр шудааст ва дар обқабулкунаки рақами 4 120 тоннаш банду васл шудааст ва корҳо идома дорад. вазифаи асосии ин қубурҳо барои ворид намудани оби тоза бо агрегатҳои хизмат мерасонад. дар майдончаи мазкур ҳамчунин заводи таҷрибавию механикии шаҳри нурак ба ҷамъоварӣ ва васли қубурҳои шахтаи обрасонӣ турбинаи агрегати рақами 3 шурӯъ намудааст. тибқи лоиҳа дар ин қисмати нерӯгоҳ то сатҳи 1125 метр 2284 тонна оҳанфурӯзот истифода хоҳад шуд ки ин миқдор масолеҳ дар майдончаи сохтмонӣ аллакай барои васл кардан дастрас гардидааст ва бо назардошти талабот қубурҳои мазкурро сохтмончиён дар муҳлати муқаррар гардида омода хоҳанд кард. бояд қайд кард ки дар майдончаи сохтмонии мазкур ширкати ватанӣ ширкати тоҷикгидромонтаж ва заводи таҷрибавию механикии шаҳри нурак ба васлу омодакунии қубурҳои шахтаҳои обрасонӣ турбинаҳо ва шахтаи обқабулкунакҳои доимии агрегатҳо машғуланд. ширкати мо дар заводи таҷрибавии механикии шаҳри нурак қисматҳои онро қатъ карда ба майдончаи сохтмонии 5А интиқол медиҳанд. дар ин ҷо бошад коргарони мо дар сехи кафшергарӣ онро ҷамъу баст менамоянд. баъд аз он онро бо регпошӣ тоза карда барои рангу бор омода месозанд. рангу бор карда интиқол медиҳанд ба камераи васлгарӣ барои васл кардан дар қубурҳои обрасонии турбинаи агрегатҳо. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ таъкид карданд ки пеш аз ҳама масъулин бояд ба сифати корҳо диққати аввалин дараҷа зоҳир намуда қубурҳои мазкурро аз маҳсулоти баландсифату ҷавобгӯ ба талаботи стандартҳои ҷаҳонӣ омода намоянд.